Салом ба ҳамаи тамошобинон. Имрӯз рӯзи нав, влоги нав. Имрӯз берун бо борон. Борон майда ҳамқа борон задастае ки имрӯз рӯзи истироҳат. Мо ҳозир магазин мерем, продукта мехарем. Баъд боз мебинем ки куҷо мерем. شما که همین مغازین ببینید انگار ماشین‌چش نمی‌شنید. رفته. کتابچه خونده است. حرفای یاد گرفته است اون. апельсин. Да, апельсин буда кани ва яблоко буда. Яблоко. Бо чи буда? У. Ваяшчи. У. Да, ваяшчи харфи. У. Да, у. П. Б. У. Кани пингвинча. Да. Бабочка, да. Поваяшчи. Фейвай. Фонтанчик выдаю. Тевай. Хамачи у. Тортик. Тортик выдаю. Один. ما ای магазин омадем. خب انا همین قدر چیز گرفتیم. همه همین به غرض کارتوشکا و پیاز خیلی چیزای با فکرم شرط نیست نشون دادن. همه همین من قریب 6000 شد. من پیش وقت قریب که 3,5-4,000 یا 4,500 دا خرید میکردیم. همه خیلی چیزایی. حاضر قریب 6000 شده گیا. من خیلی کیتی ها گرفتیم. 629 روبل بده. تا که удобнее باشد پوشیدن. لیکن نقص منه. یک سیزن دا میشد به فکرم. тамошобинони гироми, имрӯз хомшурбо тайёр мекунем барои шаб. ҳозир дар аввал ман обро монда малака ва дар оби хунук гӯштҳоям меандозем. акнун мемонем ки то ки пурра об ҷӯшад. об ки ҷӯшид ва акнун пиёз меандозем. акнун болгарский меандозем. сабзи меандозем акнун. камтари дигар помидор меандозем то ки шӯрбои мо камтар сурх шавад. а то сабз-сафед шудаи шӯрбо. دو تای دیگر لавровый لیست میاندازیم. Алобро камтар пастар мекунем ва мемонем ки акнун
шурбо хушру ҷӯшад, ҳамаи маҳсулотҳояш тайёр шаванд, пазан яъне, ва баъд дигар маҳсулотҳоро низ боз меандозем. Ман хонада шурбо кардастам, шавҳари ман газон касид кардастам, ай ҳама кори вазнина Нилуфар кардастай. Хоб ай хела инҷоҳода давиду меҳнат карду, қатъи дадашда ёрдам доду, монда шед рафта хоб кардак. Мана ҳамақа ҷоя газоноя касид кардам. тамошобинони гироми нависем кани ки бо газон касид мекунад тобистонда. комментарияда нависем кани чанд кас ранги шавҳари ман тобистони дароз фақат газон касид мекунанд. ай кор омадану сраза газон касид куния сар кардан. имрӯз берун камтар шамол, як рӯз инҷая кардан, бо пага рӯз инҷая мекунанд, бо пагаи дигарш ин тарафа мекунанд. ҳамаи ҳамин арчаҳоя, дарахтоя, ҳамин газоноя ҳамаша шавҳари ман шинондагӣ ҳастанд. шавҳарам газон касид мекунанд, ман ёрдамшон метиҳам, пакетоя нигоҳ мекунам. пакетоя нигоҳ мекунам, ҷамъ мекунам, мебандамшона, камтар ёрдам мешавад. мана шавҳари ман маладес, ҳама ҷоя касид карда биромадам, фақат ман ин тарафаш монда, кати вай тарафаш тамом. шавҳаракам рафтан кор. акнун ман нав гусел кардамшона, ҳозир рафта кунам шурбое бинем кани чӣ шудая, чӣ хел шудая. тамошобинони гиромӣ, акнун картошкаҳоро низ меандозем. каме намак мепошем. шурбои мо ҷӯшид, картошкаҳош пухтан аллакай. Салом во время движения. А лучше пользуйтесь другими альтернативными средствами передвижения. Денис Хоппер, Сандра Баллок, Уильям Дефо. Кино на высоких оборотах. Скорость 2, контроль над круизом. Сегодня с 19:00 на ТВ3. Пока. Этот дорожек находится рядом с его домом. И если проехать их все, то к лету ты готов. Почувствуй разницу. тамошобинони гиромӣ, бинен чукриҳои российскӣ чӣ дароз и дига хел. ҳавлии ҳамсояда ҳам хел чукриҳо мебиромада, мода канда додан камтар. бинен чӣ хел аҷоиб, и ҳам борикӣ, ҳам дароз. бинен дарозиш чанқа. Да, чанқа дароз.